Салом ва ба барномаи хабарии Радиои Озодӣ хуш омадед. Тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро имрӯз 21 ноябр ҳамкорони мо аз Душанбе ва Прага тақдими шумо мекунанд. Дар барнома ин гузоришҳоро дорем. Интихоботе ки натиҷааш бисёриҳоро ҳайрон накард. Дар Тоҷикистон ба пирӯзии бидуни рақобати Тоқаев дар интихобот чӣ назар доранд? Ғолиб омадани вай, ғолиб будани вай аллакай аз моҳи январ буд. Омодагӣ ба бурёкӯбон. Сокинони зарардидаи як деҳаи наздимарзӣ дар Исфара талош доранд зудтар ба хонаҳои нави худ дароянд. Ман асло хоки ватанама пафта намебарам. Манам дига ҷоми зисти зиндагӣ мекардагимам нест, бачам. Ва тавони кишоварзони тоҷик ба харидани нирӯҳои минералии хориҷӣ намерасад. Бозор дар дасти ки аст ва чаро нарх дастнорас? Мақомоти Қазоқистон гуфтанд, дар интихоботи президентии ин кишвар Қосимҷомарт Тоқаев, раисҷумҳури феълӣ, пирӯз шудааст. Зиёда аз 80 дарсади интихобкунандагон аз ӯ ҳимоят кардаанд. Нозирони аврупоӣ ин интихоботро берақобат номидаанд, вале нозирон аз кишварҳои пасошӯравӣ ҳеҷ камбудиеро ба қайд нагирифтаанд. Дар Тоҷикистон ба сабақҳои интихоботи Қазоқистон чӣ назар доранд, аз Муллораҷаб Юсуфӣ мешунавем. Натиҷаҳои интихоботи президентии Қазоқистон дар Тоҷикистон тақрибан касеро ҳайрон накард. Бархе коршиносони тоҷик бар ин назаранд, ки Тоқаев ҳанӯз дар оғози сол ғолиб омада буд. Ҳамун воқеаҳои моҳи январӣ ва пас аз онам аз он гувоҳӣ медод, ки муборизаи шадид барои мансаб дар атрофи наздикҳои худи Назарбоев ва як гурӯҳи дигаре, ки мехостанд аз ҳамин фурсат истифода карда ба сари қудрат биёранд, ин ҳама инҳо лағв шуд. Ғолиб омадани вай, ғолиб будани вай аллакай аз моҳи январ буд. Бар асоси эълони Комиссиони марказии интихобот, 81 дарсади райдиҳандагон ба тарафдории Қосимҷомарт Тоқаев рай доданд. Президент Эмомалӣ Раҳмон субҳи имрӯз ҳамтои қазоқашро барои ғалаба дар интихобот табрик гуфт. Душанбе ва Остона шарикони стратегӣ ҳастанд ва дар 30 соли гузашта тақрибан таниши калоне надоштанд. Соли гузашта ду кишвар қариб 1,2 миллиард доллар доду гирифт карданд. Таҳлилгарони наздик ба мақомот бовар доранд, ки дар 7 соли оянда ин ҳамкориҳо зиёд мешавад. Ҳанӯз дар давраи аввали интихобот президенти Қазоқистон Қосим Жомарт Токаев иброз намуданд, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон дар авлавияти сиёсати хориҷии Қазоқистон қарор дорад, ва бо итминони комил гуфта метавонем, ки бо дубора интихоб гардани Қосим Жомарт Токаев рушди муносибатҳо миёни ин ду кишвар дар доираи манфиатҳои мутақобила ба роҳ монда мешавад. Қосимҷомарт Тоқаев баъди қариб як соли эътирозҳо интихобот баргузор кард, вале маълум нест, ки дигар кишварҳои минтақа аз ин эътирозҳо то куҷо дарс гирифтаанд. Он ҳодисаҳое ки дар Қазоқистон рух дод, албатта, бояд ки барои кишварҳои Осиёи Марказӣ, на фақат барои кишварҳои Осиёи Марказӣ, балки барои ҳама кишварҳои худкома як дарси ибрат бошад. Вале то куҷо ин дарс барои кишварҳои Осиёи Марказӣ муассир мешавад ё ки не, ин қиссаи дигар аст. Фикр кунам, барои Ӯзбекистон он чи ки баъдан дар Қарақалпоқистон, дар Нукус рух дод, ин як дарси ибрат шуд, чун агар аҳамият дода бошед, Мирзиёев пас аз чанд муддат ҳамаи он нафарое ки дар ин тазоҳуротҳо иштирок карда буданд, ҳамаи онҳоро бахшид ва раҳо кард. Ва ин худ нишонаи он аст, ки таъсири мусбати ҳодисаҳои Қазоқистон. Вале барои Тоҷикистону Туркманистону Қирғизистон гумон накунам, ки ягон таъсири барои ин ҳодисаҳо муассир шуд. Қосимҷомарт Тоқаев барои 7 соли дигар раҳбари аввали Қазоқистон хоҳад буд. Ин сиёсатмадори кӯҳнакор баъди воқеаҳои моҳи январ талош кард баъзе ислоҳотҳо гузаронад, ҳарчанд бархеҳо дар Душанбе ба тағйироти куллӣ дар Қазоқистон умедвор нестанд. Тоқаев ҳам кӯшиш дорад, ки аз он сиёсате ки Назарбоев дошт, даст кашад ва ба қавле як лидери нав шавад. Вале гумон накунам, ки он чизе ки мардуми Қазоқистон мехоҳад, Тоқаев хостаҳои онҳоро бароварда тавонад. Интихоботи президентии Қазоқистон дар пасманзари боздоштҳои фаъолон ва мухолифони ин кишвар баргузор шуд. Дар рӯзи интихобот низ дар шаҳри Алмато полис эътирозгаронро боздошт кард. Ҳеҷ яке аз номзадҳои мухолиф ба ин интихобот роҳ наёфтанд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Амир Исоев, Озодӣ, Душанбе. Қарор аст рӯзи 25 ноябр дар як маросим сокинони зарардидаи муноқишаҳои марзӣ дар Исфара ба хонаҳои нави худ ворид шаванд. Бар асари даргирии мусаллаҳонаи моҳи сентябр дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон ҳудуди 100 манзили сокинону биноҳои дигар пурра ва қисман хароб шуданд. Мақомот ваъда карданд, ки то оғози зимистон хонаҳои мардум таъмиру бозсозӣ мешаванд. Аммо сокиноне, ки дар ин муноқишаҳо наздикони худро аз даст додаву моҳҳо саргардон буданд, бо чӣ рӯҳияе дар хонаҳои нав зиндагиро оғоз мекунанд? Ҳамкори мо Фарзон Муҳаммадӣ аз деҳаи марзии шаҳри Исфара гузориш медиҳад. Аксари сокинони марзии деҳаи Сомониёни Исфара дигар кору фаъолияти худро яксӯ гузошта, бо кӯмаки ҳашарчиён 2 моҳ боз хонаҳои худро таъмиру бозсозӣ мекунанд. Манзили онҳо бар асари муноқишаи мусаллаҳонаи рӯзҳои 14-17 сентябр пурраву қисман тахриб гардида буд. Сокинон ҳоло ҷаҳд доранд, ки ҳарчи зудтар ба хонаҳои навашон дароянд, то дар сардиҳо сарсону овора нагарданд. 4 дар буд, бо ҳам 4 дар худо хоҳад мешавад. Ҳозираш ба чанд дараш тайёр шуд? Ҳозир 2 дараш тайёр. Падвалош абд бо кунӣ. Инҷа 4 оила зиндагӣ мекунем, 18 нафар. Ҳама хурд то калонамон. Ҳамоқу беҳбудию пешравӣ кардем, ки ҳамин барвақттар бунёд куниму тезтар биёем ба манзилу макони худамо, ки ҳамин дари мардум хони худамо беҳтар гуфтем. Ҳавлии Зарофат Назарова бори дуюм аст, ки тахриб шудаву аз нав бунёд гардид. Девори хонаи ӯ наздик ба маҳалли қирғизтаборон аст ва дар ҳодисаҳои марзӣ аввалин шуда зарар мебинад. Онҳо тақрибан 2 моҳ бехонаву ҷой монда буданд ва ҳоло хушҳоланд, ки дигарбора соҳиби манзили нав шуданд. Мо албатта хоҳиш мекунам, ки ҳамин дуоҳомо таъмин кунам. Ман бо омда ҳамин ҷа боз зиндагӣ мекунам. Ман асло хоки ватанама пафта намебарам. Манам дига ҷоми зисте зиндагӣ мекардигимам нест, бачам. Баъд аз ним моҳи соли нави хониш толибилмони ин деҳаи марзӣ аз бинои таҳсилашон дар пайи он ҳодиса маҳрум гардида буданд. Волидайнашон мегӯянд, ҳоло фарзандонашон ба мактабҳои дуртар мераванд. Ҳарчанд сохтмони бинои мактаб оғоз шудааст, вале чунин ба назар мерасад, ки то зимистон мактаббачагон дар ин деҳа соҳиби таълимгоҳи нав намешаванд. Ҳарчанд сокинони деҳа аз бунёди дигарбораи манзилҳояшон хушнуд ҳастанд, вале барои зиндагӣ дар он талабу умедвориҳои худро доранд. Аз Худованд талаб мекунем, ки илм дигар ҷанг ҷӯш нашавад, ҳамин дӯстӣ якдигари фаҳмӣ шаваду оянда мана ҳамин бачаҳо, набераҳо нағз зиндагӣ кунад ҳаминҷа. Мо ҷоя зиндагӣ мекардем, мо ҳаминҷа, мо инҷа пафта барафтан 100 сола намекунем. Ҳамин бо беҳтарӣ мешуд, ки ако ҳамин хати сарҳади мо ҳал мешуду ҳамин раи мо убуд мешуд, ҳамин дарё гузаштанаш. Қаблан мақомот иттилоъ доданд, ки бар асари даргирии марзии рӯзҳои 14-17 сентябр 96 ҳолати оташгирии хонаҳои истиқоматӣ ва иморату иншооти ҷамъиятӣ дар шаҳру навоҳии Исфара, Бобоҷон Ғафуров ва Ҷаббор Расулов сабт шудааст, ки зарари он беш аз 32,6 миллион сомониро ташкил медиҳад. Ҷониби Қирғизистон ҳам айни ҳамин иддаоро дорад ва мегӯяд, дар муноқишаи ахир 321 хона, 7 мактабу 5 кӯдакистон ва дигар иншооти мулкӣ зарар дид. Даргирии нимаи моҳи сентябр миёни Тоҷикистону Қирғизистон дар баробари хисороти зиёди моддӣ садҳо куштаю маҷрӯҳ аз ҳарду ҷонибро бар ҷой гузошт. Душанбею Бишкек ҳамдигарро дар оғозу шиддати даргирӣ айбдор мекунанд. Ҳоло сарони ҷониби Қирғизистон дар натиҷаи гуфтушунидҳо бо ҳамтои тоҷики худ аз пешрафти аломатгузорӣ ва ҳалли масъалаи марзӣ то охири сол хабар медиҳанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Исфара. Шумо Ахбори Озодиро тамошо доред. Чанде аз бинандаҳои мо хоҳиш карда буданд сабаби гарон шудани нуриҳои маъданӣ ё минералӣ дар бозорҳои Тоҷикистонро пайдо кунем. Гарон шудани ин мавод ба коҳиши ҳосили имсола таъсири манфӣ расондааст. Ҷавоби ин пурсишро Барот Юсуфӣ ва Искандари Фирӯз ҷустуҷӯ карданд ва ҳоло гузориши онҳо. Болоравии нархи маҳсулот дар бозорҳои Тоҷикистон ва аз даст додани ҳиссаи даромади кишоварзон марбут ба камчинӣ ва гаронии нархи нуриҳои минералӣ аст. Ин хулосаи кишоварзон ва мутахассисони бахши киштукори кишоварзӣ аст. Кишоварзони Тоҷикистон дар соли ҷорӣ ба бештар аз 600 ҳазор тонна нуриҳои минералӣ ниёз доштаанд. Аммо ба гуфтаи мутахассисони Вазорати кишоварзӣ, деҳқонон дар парвариши ҳосил ҳамагӣ 150 ҳазор тонна истифода бурдаанд, ки боиси камтар шудани ҳосил ва даромади кишоварзон шудааст. Дар соли 2020 қариб 1,6 аз нуриҳои азотии фосфории калигӣ талабот ки вай аст, аз 500 то 600 сомон 1,6 нуриҳои минералӣ дар бар гирифт, ки ҳамаи хоҷагиҳо имконияти харидории онро надорад. Бо ғамхории сарвари давлат, бо дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, аллакай дар ноҳияи Ёвон мо як корхонаи истеҳсолии нуриҳои азотӣ бароҳ монда шуд ва дар моҳҳои наздик, мумкин солҳои оянда, дар вилояти Хатлон ҳам корхонаи истеҳсолии азотӣ бароҳ монда мешавад, ки бо нархи дастрас ба хоҷагиҳои деҳқонӣ таъмин карда мешавад. Ҳоло дар бозор танҳо нуриҳои минералии воридотӣ ба фурӯш гузошта шудааст. Тавлидоти дохилӣ нест. Кишоварзон ҳам шиква доранд, ки дастрасӣ ба нуриҳои минералӣ барояшон мушкил шудааст. Хай 2 линча, 3 линча мегирифтем, картошкада мепартофтем, хай бодрингда, кабутиёда. Ҳозир ҳамагӣ мумкин як солда 2 линча мегирем. Сабаби камчинии нуриҳои минералӣ дар Тоҷикистонро Абдуманнон Шералиев, иқтисоддони тоҷик, ба монополия кардани воридоти он рабт медиҳад. Ба гуфтаи ӯ, монополистҳо ширкатҳои рақиби эҳтимолиро иҷозаи вориди ин бозор шудан намедиҳанд. Ва барои монополист аслан фарқ надорад, ки ӯ 7 тонн истеҳсоли воридот мекунад ё 1000 тонн. Барои он ки агар медонад, ки агар 100 тонн истеҳсол кард ё воридот намуд, 500 долларӣ мефурӯшад, агар 1000 тонн кард, 100 долларӣ мефурӯшад ва дар 100 тонн дар сурати истеҳсоли воридӣ 100 тонн ҳам ҳамон даромадро мегирад, ки аз 1000 тонн мегирад. Сайфиддин Қараев, шореҳи нашрияи Азия Плюс, ба ин назар аст, ки Тоҷикистон ба гунаи кишварҳои ҳамсояи Узбекистону Қазоқистон бояд ба кишоварзони худ кӯмакпулӣ ё субсидия диҳад. Ба гуфтаи вай, маҳсули деҳқонони тоҷику узбек тақрибан як хел аст, аммо мақомоти Узбекистон хароҷоти кишоварзони худ барои харидории нуриҳо ва сӯзишвориву техникаро ҷуброн мекунад. Ҳозир заминҳои мо, худатон медонед, камтар ҳосилнокиш паст шудагӣ, дар таркиби хокҳо гумусаш кам шудагӣ, қуввати замин кам. Барои ҳамин нуриҳои минералӣ агар ки Тоҷикистон зиёдтар кунад истеҳсолаша, харидан аз давлатҳои хориҷа ин беҳад гарон аст, мардум наметавонад дастрасӣ карда. Дар солҳои гузашта корхонаи кимиёвии Вахш бештаре аз кишоварзони тоҷикро бо нуриҳои минералӣ таъмин мекард. Чанд сол қабл Зайд Саидов, соҳибкори зиндонии тоҷик, онро харид ва мехост фаъол созад. Аммо мақомот баъд аз зиндонӣ кардани вай корхонаро дубора давлатӣ кард ва чанд сол боз ваъдаи дубора фаъол кардани онро медиҳад. Ҳарчанд қаблан низ нуриҳои калигӣ аз кишварҳои дигар ворид мешуд. Ин ҳам яке аз сабабҳои гаронии онҳо дониста мешавад. Дирӯз дар сабқати аввали Ҷоми ҷаҳонии футбол дастаи мизбон мунтахаби Қатар бо ҳисоби 0-2 аз тими мунтахаби Эквадор шикаст хӯрд. Ҳар ду голро дар нимаи аввали бозӣ ҳамлавари дастаи Эквадор Валенсия ба ҳадаф расонд. Бинандаи азиз, тафсилоти бозиҳои Ҷоми ҷаҳонии футболро дар саҳифаҳои Озодӣ пайгирӣ кунед. Ташаккур барои ҳамроҳӣ. Хабарҳои бештар бо аксу видеоро дар сомонаи мо ва дар саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм ва Телеграм пайдо кунед. Худо нигаҳдори шумо.